шом бахайр тамошобинони ҳамешагӣ барномаҳои дидании телевизиони Танин. Барои шумо пеш аз ҳама Наврӯзи Хуҷасапайро самимона табрик мегӯем. Ин ман Неъмат Салимзода бо чанд дақиқа дар барномаи Каминшо меҳмони имшабаи шумо ҳастем. Бояд гӯям ки ин ҳафтумин барномаи мо буда. Нашрҳои гузаштаи он дар YouTube канали телевизиони Танин аллакай мавҷуд аст ва шумо онҳоро албатта дида метавонед. Акнун биёед барномаи навбати худро оғоз мекунем. ҳафтаи гузашта дар Лос-Анҷелес 95-умин маросими ҷоизаспории Оскар баргузор гардид. Он ҷо қариб тамоми ҳунармандони шинохта ҷамъ омада шоҳиди лаҳзаҳои ғайричашмдошту хандадор ва ғам ҳам буданд. Аз соли 1961 ин тараф аввалин маротиба дар ин маросим роҳрави сурх набуд. ба ҷои ин одамони машҳур болои қолини шампанӣ қадам гузоштанд. иштирокчиён низ аз ин қолабшиканӣ дар ҳайрат буданд, вале масъулони чорабинӣ шарҳ доданд ки мо ранги заъфаронро ки ғуруби офтобро ба хотир меорад интихоб кардем, зеро ғуруби офтоб пеш аз соати тиллоист. ровии ин маросим барои дафъаи сеюм боз ҳам натоқ ва комики амрикоӣ Ҷимми Киммел гашт. Дар оғози маросим ӯ ишора кард ки дар ин ҷо афроде низ ҳастанд ки ба ҳаводиси ғайричашмдошт вокуниш мекунанд. Аҳа, ишораи ӯ ба маросими соли гузашта буд ки дар он Уилл Смит дар ҷавоб ба шӯхии ноҷой Крис Рок ӯро шапотӣ зада буд. Это зависть, но сказано хорошо. Хорошо. Вау! Уилл Смит выбил из меня всю дурь. дар идомаи маросими ҷоизасупории Оскар 2023 ровии маросим ба рӯи саҳна бо як хар баромад ва гуфт ки ин ҳайвон қаҳрамони филми Банши Инишерина бо тахаллуси Ҷенни аст. аммо муаллифи ин филм дар навбати худ суханони ровиро рад карда гуфт ки мо ҳеҷ гоҳ намегузорем ки як ҳайвон ба рӯи ин саҳна барояд ва ин қаҳрамони мо нест, зеро мо ин хари худро аз Ирландия наовардаем. ҳамин ҳодисаро рӯзноманигор ва коргардони тоҷик Осими Орифпур дар саҳифаи фейсбукии худ гузошта дар шарҳ навишт ки мо барои пиари филми тангнои тоҷикӣ гуфтем хар мебарем, вале ғавғо шуда буд. Дар ҷавоб бошад корбаре бо номи Абдусамад Султонов навиштааст ки ин ҷо як шоу буд то дар таърихи Оскар бимонад. Бале, корбарони зиёде дар шабакаҳои иҷтимоӣ ин гуна ҳолатҳоро аз ҷумла бо шапотӣ задани Уилл Смитро ҳам як шоу барои хотирмон гузаштани ин маросими ҷоизасупорӣ арзёбӣ карданд. тамошобинони азиз, албатта ҳоло мо дар арафаи ҷашни байналмилалии Наврӯз ҳастем ва медонед ки дирӯз дар пойтахти Русия тоҷикони мо ин ҷашнро бо иштироки сарояндагони номӣ истиқбол намуданд. Аз ин пеш Аслишо Акимбеков дар саҳифаи инстаграми худ хабар дод ки Далер Назаров, Сафармуҳаммад Рустам, Нигина Амонқулова, Карлион ва сарояндаи Узбекистон Жасурбек Мавлонов ин барномаи консертиро пеш мебаранд. То ҳол шакли пурраи барнома дастрас нест, вале дар наворҳои кӯтоҳ дида мешавад ки барномаи консертиро хуб истиқбол намуданд. Дар баробари консерт дар он ҷо ҳамчунин намоишгоҳ, мастер-классҳо гузаронида шуда, макони аксгирӣ ва рамзи асосии ҷашн суманак ташкил шуда буд. Tocado na cama de solor se lazaioba. Opa, Jackson. бовар дорем ки шумо Селена Гомесро мешиносед. ин сароянда ва ҳунарманди кино дар Инстаграм рекорди худро гузошт. вай аввалин нафаре аз занҳо шуд ки 400 миллион обуначӣ дорад. ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ асосан аксҳои худро мегузорад ва қариб ҳар як пости ӯ аз миллионҳо зиёд лайк гирифтааст. то ҳол худи Селена дар ин бора чизе нагуфтааст. бояд ёдовар шуд ки дар радабандии серобуначии Инстаграм Селена дар ҷои сеюм, Лионел Месси бо беш аз 440 миллион обуначӣ
обуначӣ дар ҷои дуюм ва Криштиано Роналдо бо беш аз 560 миллион обуначӣ дар ҷои якум қарор доранд. Ногуфта намонад ки дар Инстаграм саҳифаи телевизиони Тани низ баъд аз саҳифаи Селена меояд. Бале, ин шӯхӣ аст, вале ҳақиқат он аст ки саҳифаи мо низ ба беш аз 6000 обуначӣ расид. Агар шумо обуна нестед, пас биёед обуна шуда сафи худро зиёд мекунем ва он рӯз ҳам мерасад ки дар ин гуна радабандиҳо номи моро низ мегиранд. Барои ин танҳо дастгирии шумо лозим аст. Агар аз охирин рӯйдоди сегменти тоҷикӣ гап занем, ҳамин дирӯз Мадина Акназарова сурудеро бо номи «Дили ту аз ман хабар надорадро» рӯнамоӣ кард. Албатта суруд аз сардӣ дили маъшуқ мегӯяд, лекин ман нафаҳмидам ки чаро маҳз дар ҳамин рӯзҳои гарм онҳо ин сурудро пешкаш намуданд, чун намоҳанги он дар ҷои наворбардорӣ шудааст ки зимистону барфпӯш аст. Шояд беҳтар буд онҳо вақти рӯнамоӣ ё ҷои наворбардориро ба ҳолати имрӯза мувофиқ мекарданд, вале ба ҳар ҳол суруд бад нест. дӯстон, дар Инстаграм ва ТикТок як блогере ҳаст ки коло ном дошта дар саҳифаи худ асосан порчае аз сурудҳои дигарон, аниқтараш сарояндагони ҷаҳонро гирифта аз онҳо оҳанги нав меофарад. ӯ охири соли 2022 порчае аз суруди номӣ гузошта онро коркар намуд. як моҳ пеш бошад, Коло боз як сарояндаи классики тоҷик Давлатманд Холов суруди Девонашавро интихоб карда бо оҳанги нав дар шакли реп сароидааст. чанд вақт аст ки Рустам Азимӣ танҳо дар сторисҳои Инстаграм фаъол буда чизеро пост намекард, вале ахиран дар сеткаи аксу наворҳои ӯ рилсе пайдо шуд ки Рустам дар рӯи сабза нишаста суруди духтари чӯпонро бо сабки халқӣ месарояд ва онро ба муносибати Наврӯз сабт кардааст. Рустам Азимӣ дар зери он якбора мухлисонашро ба ин ҷашн табрик намуда ҳамчунин пурсидааст ки оё давоми онро интизор ҳастанд ё не. Дар ҷавоб мухлисон гуфтанд ки бале, мо онро интизорем. بیا کبک خرام بیا آفت دور بیا دختر چوپان برقصا برقصا بیا کبک خرامان بیا آفت دور بیا دختر چوپان برقصا برقصا لا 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 Зулайхо Маҳмадшоева акнун на танҳо шоҳвумен, балки бизнес-вумен ҳам мешавад. Рости чанде пеш дар як сториси худ Зулайхо Маҳмадшоева нишон дод ки дар як макони таъмир мешуда қарор дорад ва гуфта буд ки мехоҳад бизнеси худро шурӯъ кунад. Ҳарчанд дар бойгонии барномаи мо он сторис нест, вале акнун маълум гашт ки Зулайхо чӣ тиҷоратеро оғоз карданист. Бо нашри ҳамин акс Маҳмадшоева навиштааст ки барои мухлисонаш баъд аз моҳи Рамазон дар шаҳри Душанбе мағозаи пойафзоли худро мекушояд. Ногуфта намонад ки ҳамин дирӯз Беҳрӯз Зеваров продюсер ҳам худро дар дохили як бинои навсох нишон дод ки ба назари мо ӯ ҳам чӣ нақшае дорад. Сарояндаи рус Максим натавонист ки дар Сочи барномаи консертии худро то охир пеш барад. Шоҳидон мегӯянд ки ин консерт хуб оғоз шуд, вале оҳиста оҳиста мардум эҳсос мекарданд ки садои Максим чандон ҷур нест ва бо мусиқӣ тавъам намеояд. Як нафар дар YouTube навореро гузошта шарҳ додааст ки мардум дар назди кассаҳои билетфурӯшӣ барои бозпас гардондани чиптаҳои худ ҷамъ омада буданд. Вот там все стоят и возвращают билеты, потому что слушать это невозможно. Я сейчас видео сниму.
дар расонаҳои рус гуфта мешавад ки худи сароянда низ натавонист то охир дар саҳна бошад ва баъди чанде микрофонро гузошта саҳнаро тарк кардааст. ба гуфтаи продюсери Максим, вазъи саломатии ӯ чандон хуб набуд, вале ӯ кӯшиш мекард то охирон нафас барои мухлисонаш вақти хушро фароҳам оварад, аммо натавонист. Максим ҳоло дар зери назорати табибон қарор дорад. дар навори дигар ҳам дида мешавад ки чӣ тавр мухлисон саҳнаро тарк мекунанд. фараҳноз Шарафова ин сарояндаи ҷавон давоми як соли охир эҳсос мешавад ки маҳбубияти бештареро касб карда истодааст. имрӯз сурудҳои ӯро қариб дар аксар мошину дар дигар плейлистҳо вохӯрдан мумкин аст. дар YouTube наворе паҳн шуд ки дар он Фараҳноз лентаи тӯҳфаеро мекушояд ки дохили он як мошини тамғаи аудио пайдо мешавад ва аз он хурсандии ин сароянда ҳадду канор надорад. барои мо аз куҷо пайдо кардани ин гуна мошин ҷолиб буд ва дар инстаграми Фараҳноз танҳо аксе ёфтем ки ӯ дар зераш танҳо шукргузорӣ навиштааст. вале дар шабакаҳои иҷтимоӣ гуфта мешавад ки гӯё ин мошинро нафари ношинос ба Фараҳноз тӯҳфа кардааст. ки тӯҳфа карданро мухлисон мепурсанду тахмин ҳам мезананд ки ё кадом мухлисаш аст ё касест ки ошиқи Фараҳноз аст. як моҳ пеш бошад худи Фараҳноз дар суруди нави худ гуфта буд ки ӯ ошиқ нест, танҳо булҳавас аст ва агар хонааш аз зар ҳам гардад дигар бовараш надорад. тамошобинони азиз, бо ҳамин барномаи ҳафтумини худро ҳам мо ҷамъбаст мекунем. моро дар YouTube, Instagram, Facebook ва Telegram бо номи TVR Tanin пайдо карда метавонед. моро ҳамроҳ бошед. хайр.